Салом алейкум, дӯстони азиз. Акаҷон, чанд моҳ шудем кори моро? 3 моҳ, 4 моҳ шуд. 3-4 моҳ шуд. Ҳамин модаре ҳаст, ки ба се гудак дар хона якам монда буд. Мо, алҳамдулилла, ба хости Худо, ба розигӣ, мақсад Парвардигор, дастгирии ин бародаро, дар хонаш чанд моҳ шуд, бечора ба се гудак модарра нигаҳ кард. Ё чикор кардан? Метрискаи ду гудакша, алҳамдулилла, хай, ё ки дар ҳамҷа таваллуд шуда будан, айсои бесоҳибӣ, бепадарӣ, чӣ мегӯян, шаҳодатнома вовремя карда натонистанд. Хай, даводав кардан, акоҳо ёрдам кардан, ина дута гудакоша метриска кардан, уже шаҳодатномаи таваллуд хуб ина кардан. Ана ки як тайгаш мондагия, иншаалло, бачаи калониш. Ҳами даводав дорем, ки ҳамиша бигирем. Барои бисёр савол метиҳ: ака, мо амора дар эфир сум ҷамъ кардем, чӣ кор кардем, киҷо шидан ама, ё ҳатто мо Ҳиндустон рафтем, ҳамн модар чӣ шид? Барои дар эфир хеле одам дуромада буд. Иншалло, акаҷон, ин ҳами акай ман ҳами ҷай ҳамун сума ясад чанд ҳазор ҷамъ шуда буд? 132 000. Ҳамаи расход карда, такси пули, хай, даводав, даводав, алҳамдулилло, ин хела кора қариб оварда. Хай, мо чӣ мегӯем, посольство мерем, иншалло, консулӣ ҳаракат мекунем ва ёри Парвардигор, бародаро, ҳамин модара гирифтем, модара кироя кардам. Он видеоро мегирем, мепартом. Сабр бошед, дуо кунед. Модарҷон, чӣ гуфтан ин мардума? Бо изо мекаша, бо изо мекаша. Саломат бошед, бародар азиз. Ин ҳами дар хонами акай. Аки, дастгирӣ кунед, ки биродар, манам 4 моҳ шидам, фақат аюқи бемеоям. Дуогӯ боше. Фақат сабр кунед, иншаалло, тиёр кардем. Ем модари сегудакара даракша меем, бо мақсад ҳамаша бо та видео мекунем, партем. Барои ки 3 моҳ шудем, кор рафта истай. Гуфти: ака, гиҷоши, гиҷоши? Ин ҳами модар дар ҳамиҷа. Ҳозир мо посол мерем. Худо нигаҳдор.